ҳазор раҳмат бародарҷон. Ана ки гӯш ки бародари азиз. Хирд гуфтесаги та ганоҳ надошта боши мақсад чӣ зур мезани. Ҳам хеле ҳаст бародарҷон. Поёни сил када бидро видеора тамошо ки як чойи талха дар пеши мон бародари азиз. Хуб дар канса тамошо ки бародарҷон. Баъд мара бугӯ. Не ки гӯш ки бародари азиз. Та мегӯӣ ки мақсад чӣ кун тадрондеса зур задеса. Бародар, ман ягон кӯшиш накардестам ки е мардум ма ана и тама ма чизи ҳақиқате ки ҳасте ки е бародаро ма дар иҷа қуш нестам. Чизи киву чизи ки дағдағаш дар сари ки охи бародаро як чиза ҳукумат меган як чиза давлат меган пускай брава заявление бинависона бигирам баран маҳкамаш кана ҳамин дихта заявление нанависона ҳеҷ кориш карда наметавона. Ма чӣ кор дорам бародарҷон? Ман реклама кардам кордор рафтиян иш қошиқӣ кардан задани шиша мавинавад. Астағфируллоҳ.